салому алейкум ҳамнурони азиз мухлисони канали экоҳаёт. мана тарзи обдиҳии кирмои Калифорния бо ёрии фаввораҳо дар вермифермаи Хуҷанд 4 бародарон. бинед ҳозир мана ин мобайн ба пурра озуқидиҳӣ кардам содем, яъне ки биёгумуси ин мобайнанги пурра биёгумуси ин биорактор ки ҳардушу якҷоя карда истода мобайн ба озуқи тайёромаи пур карда намнокашро ки ба меёр овардем, кирмо аз ин сӯи биёгумус ба сӯи озуқа пурра гузашта истодан. ҳозир баъд аз фантанчаро хомӯш кардан ман ба шумо нишон дода мегузарам ки кирмо чӣ хел бо суръати тез гузашта озуқаро бо суръати тез истеъмол карда истодан. нигоҳ кунед, ман ин биоракторҳомо ҳамаш инҳо пурра биёгумуси топ тоза аълусифат мана. кирмошон ҷустаҳошон майда мешавад, аз ҳисоби он ки ино гӯшна мемонанд, мо махсус инҳоро гӯшна нигоҳ медорем, барои он ки тоза пурра хӯрад, ягон яъне ки пасмонда намонад. бинобар ҳамин тоза мехӯронем. ман ҳозир ҷароини рафти корҳоро нишон дода гузарам. агар нигоҳ кунед то бародар, мана ин биёгумус ҳамаш тайёр, инам тайёр, унҷоям ҳамаш тайёр ва як тарафа карда истода ёнаш ба озуқидиҳӣ кардам истодем. ҳамин ду байни устун дигармо халос. хуб, мана то ин поёнаш хок аст, шағал аст, яъне ки ман шағал кирмоҳо ягон ҷо намерад, аз дохили озуқа ягон ҷо намерад вақте ки ба ҳамаи қоидаҳои бехатари риоя мекунед. мана инҷаам худохоҳад гирифта омада пур карда мана озуқи навро дода омада истодем. инам худохоҳад тез намнокашро ба меёр мебарем. кирмҳоро баъд аз ин сӯй ба ин тараф ҳаракат мекунонем. шахсоне ки хоҳиши херидорӣ кардани кирми Калифорния ва биёгумуси аълусифат ҳастанд, марҳамат ба рақамҳои мо занг занед, ҳамаашро ба чашмони худ омада бубинед. агар ба ҳамаи саволҳои худ пурра ҷавоби қаноатманд гиред, агар албатта херидорӣ кунед, бо тамоми сифати баланди маҳсулот ва хизматрасонӣ иншоаллоҳ хизматрасонӣ мекунем. боқӣ саломату сарбаланд бошед.